салом бинандагони азиз, барномаи ҳафт хабари ҳафта манзури шумост. Сараввал таваҷҷӯҳ намоед ба сархати хабарҳо. таҷлили ёдбуди Мавлоно дар Қуния. сафари президент ба вилояти Хатлон. болоравии нархи барқ дар кишвар. Тоҷикистону Қирғизистон беш аз 47 километри марзро мувофиқа карданд. муҳоҷирони тоҷик метавонанд ба Корея раванд. барои риоя накардани пардохти ғайринақдӣ то 1360 сомон ҷарима таъин шуд. фавти 3 нафар аз дуди ангишт. мавлоно ҷалолиддини балхӣ, яке аз нобиғагони сухан ва бармардони олами адаб, нигорандаи маснавии маънавии безавол 17 декабри соли 1273 ин олами фониро падруд гуфтааст. ҳамасола 17 декабр бахшида ба ёдбуди Мавлоно маҳфилу чорабиниҳо доир мегардад ва ин навбат чун ҳамеша дар Қуния, ҷое ки Мавлоно хок шудааст, маросими шаби само баргузор гардид. ҳамасола дар охири моҳи декабр дар Туркия дар матфангоҳи Мавлонои Румӣ дар шаҳри Қуния маросими шаби само баргузор мегардад. ин сол ҳам дӯстони Мавлонои Румӣ хеле зиёд ҷамъ шуданд ва ҳоло мо барои шумо чанд пора аз ин ҷашнвора пешниҳод мекунем. рӯзи 14 декабр президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон бо сафари корӣ ба вилояти Хатлон рафт ва дар якчанд шаҳру навоҳии ин вилоят як қатор иншооти таъиноти гуногуни иқтисодию иҷтимоиро боз кард. Эмомалӣ Раҳмон дар шаҳри Леваканд бо лоиҳаҳои бунёди филиали донишгоҳ дар ноҳияи Данғара ва Кӯдакистону Гармхона дар ҳудуди филиали донишгоҳи байналмилалии сайёҳӣ ва соҳибкории Тоҷикистон дар вилояти Хатлон шинос шуд. дар идома Эмомалӣ Раҳмон дар деҳоти Файзи Истиқлоли ноҳияи Кушониён сардхонаи муосири ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Сомон агросаноатро боз кард, ки он имкони дар шароити хуб нигоҳубини то 2000 тонна меваи сабзавотро доро мебошад. тарифҳои истифодаи нерӯи барқ барои аҳолии Тоҷикистон ва дигар истеъмолгарони он шурӯъ аз 1 январи соли 2024 ба андозаи 16% боло меравад. қарори мазкур ҳоло дастрас нест ва пойгоҳи иттилоотии ҳуқуқии Вазорати Адлияи Тоҷикистон низ онро расман нашр накардааст. дар маҷлиси ҳукумати кишвар, ки рӯзи 29 ноябри соли равон баргузор шуд, дар баробари дигар масъалаҳо мавзӯи тарифҳои нерӯи барқ ва гармӣ низ мавриди баррасӣ қарор гирифта буд. эълони гароншавии нархи нерӯи барқ дар шабакаҳои иҷтимоӣ мечархад ва бархеро ба изтироб овардааст. қобили зикр аст, ки тарифҳои нерӯи барқ то соли 2016 дар солҳои ҷуфт ва баъдан ҳамасола боло бурда шуданд. ахиран тарифҳо барои ҳамаи категорияҳои истеъмолгарон ба ҷуз Талко ширкати алюминии тоҷик аз 1 октябри соли 2022 боло бурда шуданд. дар натиҷаи як вохӯрии дигари гурӯҳҳои корӣ оид ба муайян ва аломатгузории марз байни Тоҷикистону Қирғизистон боз 47 километри марз байни ду кишвар мувофиқа шудааст. дар ин бора Девони вазирони Қирғизистон хабар медиҳад. дар соли 2023 бахусус дар моҳҳои ахир комиссияи дуҷониба оид ба делимитатсия ва демаркатсияи марзии Тоҷикистону Қирғизистон фаъолияти худро ҷонно карда пайваста ҷаласаҳо баргузор карданд. танҳо дар 3 моҳи охир ҳудуди 150 километри марзи давлатии дуҷониб мувофиқа карда шуд. аз ҷумла дар ҷаласаи қаблӣ гурӯҳҳои корӣ дар мавриди 24 километри марзи миёни ду кишвар ба мувофиқа расида буданд. рӯзи 12 декабр Саймумин Ятимов ва Қамчибек Ташиев ҳамраисони ҳайатҳои ҳукуматӣ оид ба делимитатсия ва демаркатсияи марзи Тоҷикистону Қирғизистон гуфтанд, ки то имрӯз 90% сарҳади давлатӣ байни ду кишвар муайян ва мувофиқа шудааст. барои риоя накардани талабот дар бораи тариқи ғайринақдӣ пардохт намудани хизматрасониҳои давлатӣ ва пардохтҳои дигари ҳатмии давлатӣ аз 680 то 1360 сомони ҷарима пешбинӣ шуд.
дар ин бора Карим Гулмурод, муовини вазири молияи Тоҷикистон, дар ҷаласаи охири парлумон зимни муаррифии тағйиру иловаҳои нав ба кодекси ҳуқуқ вайронкунии маъмурии Тоҷикистон хабар дод. ёдовар мешавем, ки дар Тоҷикистон аз 1 август қабули пули нақд барои хизматрасониҳои давлатӣ қатъ шуда, ҳадаф аз ин тасмим таъмини шаффофият ва ба роҳату қулай анҷом додани амалиёти молиявӣ унвон шуд. бо ин вуҷуд сокинони кишвар зимни пардохтҳои ғайринақдӣ ба мушкилиҳо рӯбарӯ мешаванд ва нигаронӣ мекунанд, ки ҳоло вазарату идораҳои давлатӣ барои гузаштан ба ин намуд пардохт омода нестанд. инҷо саволе ба миён меояд, ки мардум то чӣ андоза барои гузаштан ба пардохтҳои ғайринақдӣ омода ҳастанд. Тоҷикистон тасмим гирифтааст, ки ба низоми иҷозати кори Корея ворид шавад. дар сурати ворид шудан ба ин низом, шаҳрвандони Тоҷикистон метавонанд ба муҳоҷирати меҳнатӣ ба Корея раванд. барои баррасии ин мавзӯъ намояндагони Корея ба Душанбе омаданд. пас аз ворид шудан ба ин низом, шаҳрвандони Тоҷикистон дар асоси шартнома ба Корея ба кори мавсимӣ таъмин мешаванд. дидори намояндагони Корея бо ҳамтоёнаш то 8 декабр идома ёфт. шаби 7 ба 8 декабри соли 2023 се узви як хонавода модари 42 сола ва ду духтараш, ки яке 1 сола ва дуюми 3 сола буданд, баъди заҳролуд шудан аз дуди ангишт ба ҳалокат расиданд. ин ҳодиса дар кӯчаи хуҷамбиёи поёни ноҳияи Исмоили Сомонии пойтахт рух додааст. маъмулан сокинони кишвар баъди қувваи барқ барои гарм кардани хонаҳои худ бештар ба ҳезум ва ангишт рӯ меоранд. истифодаи ангишт, ки бештар гази карбон ихроҷ мекунад, боис шуд, ки узви як хонавода ҷон диҳад. инҷо расидем ба фарҷоми барнома. хайр.